Ассалому алейкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азиз, инак баъди бефарагиёи як ҳафтаи наи туй мо ба кор оғоз кардем. Ана духтараку занҳо умуман касоне ки дар хона бекор нишаста рӯзош қасида телефон кино тамошо мекунед, тикток, инстаграм. ҳар рӯз агар як соатитона кор дар бахшен, шумо ҳам маош мегирен, ҳам ҷаҳонбинитон васеъ мешавад ва ҳам зиёдтар ай маҳсулотои беҳтарин истифода мебаред. Ман шумо дар ширкати Атомира тавсия метавам, худам дар ҳаминҷа кор мекунам ва беҳад ҳамин кор мада маъқул шудагиа. духтарако дар ҳеҷ ҷо кор кардан хеле осон аст, расход намекунӣ бисёр. дар дигар ширкатҳо шумо пайваста харид мекунед, ёки барои ворид шудани ширкат пул метиҳед. Ки дар ин ширкат обучения бепулай практика то оилика бироварда ёрдам метиҳанд. ана духтарако шумо ай хона шишта тавсия метиҳед мардум дар продуксияи Атомира ва ё мисол омада ами борошона аймо мегиранд, бонусо шумо да оилик мегзара, шумо берун намеброин, просто дар хона шишта дар бораи ширкати Атомир наздикотонда нақл мекунен, мефаҳмонен, ягон борша истифода бурде дар бораш маълумот метиҳед ва ё ки харид мекунанд, ягон чи шумо да бонус мегзара. анамо бонус пул мешава, оилик мешава. бо командатон калон шуд, шумо да маошҳои зиёдтар мегзара. бухои ранги мо пул кор кунед. духтарако ман ай нол сар кардагӣ, ман ҳеҷ вақт кори анам хеле да кор кардагӣ нестам. просто рақамҳои рӯи экран да бинависе, группаи кори да бидроен, оиди кор маълумоти пурра мегирен. духтарако дӯстои азиз, омадам хона, киртае ки ай дузанда роӣ кардан гирифтам, пӯшидам. кадом дузандае ки мада маъқул мешава, баъди дуюм кирта ё сеюм кирта бояд амахе шава ки кирта мада нитоб биёяда, оз меом дар хона мепӯшам. пагаки киртаро бояд ман пага мепӯшидам. китф ма нигоҳ кунед ки ҷода инҷада бояд боша, китфи ман максимум неқа бояд боша. ма ҳайрон, он рӯз киртаи ма духтагӣ буд, размирои ма буд, чӣ бахе танго омадаи ман намедонам. ози ба навистам ки карочи духтик ами кирта 300 сум. навистам ки кирта танга, ягон имконият дора, ма бо ягон сум зиёдӣ метам. ҳамират соз кардан дар кор беҳад танги бадай пешиш, китфом бисёр бор омадагия. дузанда мега ки туй да пӯше, баъди туй насиб соз мекунам, кораш бисёр ай. ман ҳайрон мондум ки ман киртара барои туй кардагим, баъди туй агар созаш куна баъда чӣ дар кораи баъди туй, барои ки ман бояд пага мепӯшам ку. хай майли гуфтам дига чӣ букум. на этом закончилась дузанда 104, барое ки ман барои туй кардаги будам ин киртара ки пага бипӯшам. ак по-любому ман пагаира мепӯшам, барое ки ман дига кирта намешавад ки ӯ блёски пури санги разрез дорам, ман пага пӯшам, хонаи домод бурам. пага мепӯшам, лекин афсус ки безеб бояд анам қадар хай не дузандох чон мефаҳманд. ина барои ман дузандоҳо қати чота наметавонам, соз намегирам, зиёд мо ҳамкорӣ карда наметавонем. қати дузандоҳо дар тақдир насиб ман хеле. дӯстои азиз, ира бинен баи каблуко то сари ҳама рафта метавонам. خوش باد کلین خوش رو
خوش باد دلی خوش رو زبند مادر داماد دلجو بزمی عروسی بزمی بسانت عشق از دنیا تا به زمانت باشد و داریم یک جفت زیبا تا از خورشید تا از دنیا باشد و داریم یک جفت زیبا تا از خورشید تا از دنیا دوستای عزیزم دو عروسه داریم ما عروس خونه گفتیم و خونه خیره کده خونه ای اومدیم وقتی تو خوش بود دلی خوش رو زبند مادر داماد دلجو وقتی تو خوش بود دلی خوش رو زبند مادر داماد دلجو بزمی عروسی بزمی بسانت عشق از دنیا تا به زمانت باشد و داریم یک جفت زیبا تا از خورشید تا از دنیا باشد و داریم یک جفت زیبا